Самбой ТВ Екатеринбург. Салам алейкум хамаба. Короче, я пистолет на обрумат. Короче, мы ходам сухтам. Короче, на обрумат. И эмин шени серу шед брумнегайша. Фурушам чорним 1000 сомони. Хам акум бери хами тоҷикои хутам фурушам на эмина. Бери тоҷикои хутам. Панисими. Ҳамеш хуб. На самом деле, мы на магазинаш ҳамеш аст. Дастсавад мекунед, ҳамеш аст. Шӯхи ана. Ин навбурма пистолето. Ягонҷо намеша. Ма ҳамин номра ман нависта ки дар любой ҷо ҳамин 340 гудок дад. Намин мама бро. Ҳамин 340. Ин пистолето навбурма. Ҳамин ма навбурма сиги. Ва занг занед, вай кунин ман ин пистолет навбурмадагӣ ҳама ҷош ҳаст, ништияк кор мекунад. Вала давомони худо бошед ҳамитон. Саломат бошед, ёрто худо буд. Салом алейк бар ҳар як шахсоне ки ҳозир маро дар пишчари телефонҳо гӯш кардесиянд. Бародаро бидроед дар канали мо обуна шавед. Ғариби ютубе ссилкаш дар описанияи видео ва комментария мемонем. беҳтарин канал сурудҳо дар бораи модар, падар ва ғайраҳо мебошад. беҳтарин видеоҳо дар он ҷо дастрас карда метавонед ва дар омада обуна шавед ва моро дастгирӣ намоед ва мо ҳам шуморо дастгирӣ намоем. ягон хоҳиш бошад дар комментария нависед ва мо ҳам хоҳиши шуморо иҷро мекунем. мо аз шумо хоҳиш дорем ки ҳатман дар канали мо обуна шавед, яъне бидроен подписатсияро биҷуқен. дигар ӯзчун кори худатон. дигар видеоро тамошо мекунед ё зангҳоро пахш мекунед намекунед ва худон медонед. халос. аз шумо ҳам қаёрдам ки фақат подписатсия кунед. мо шуморо дар он канал интизорем. пешакӣ ҳазор раҳмат барои касоне ки подписатсия мекунанд. дар паноҳи Аллоҳ бошед. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик. Классный каналчик, смотри колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик. Подписались на мой канал. Подписывайтесь на Самбой ТВ Екатеринбург. Самый хороший канал. Самый хороший YouTube канал. Будь здоров. Да, будь здоров.